اساسی همین جایزه سپاری بلاگری سال چیه؟ برای بازیافتی جوانای با استعداد. وайнерҳои дӯстдоштаатонро пешниҳод кунед. фэшн блогерҳо онҳое ҳастанд ки бо услуб ва эҳтиёҷоти худ кори хуб дорин, ҳунари хуб дорин. ассотсиатсия блогеро АБТ менависид дар инстаграм мебурӯяд. блогерони панду насиҳат бо суханҳои ҳикматнок ва маслиҳатҳои худ ба салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ ба хайру шодӣ бошад. албатта ки дар ҳамин моҳи декабр ба фикрам ки рӯзои 22 хеле номаълум, вале албатта ки ҳамаи шумо мефаҳмед ҳамин 20 то 22-ра ҷоизасупорӣ блогери сол мешавад. дӯстони азиз, ҳар як кас дар риштаи худаш ҷоиза мегирад. блогери соло касе ки дар ҳамин сол фаъол буд. мақсад ки ман лайфстайл даём. лайфстайл яъне ки ман зиндагии худам куҷое барам, кӯҳам ки барам, мегӯям ман дар кӯҳам, ма гуфта сар мекардам. Ман ина омадам кӯҳ, ина худам тамошо кардам, дигаронро мехоҳам ки бибинам. мақсад кӯҳу камару куҷое ки барам, ман ҳаёт ва фаъолияти худма нишон медиҳам. лайфстайл блогерҳо ҳаёти рӯзмарра, саёҳатҳо ва лаҳзаҳои илҳомбахши худро бо мо тақсим мекунанд. дар маросими блогери сол мо беҳтарин лайфстайл блогери солро интихоб мекунем. ба ин сториз ҷавоб диҳед ва номи дӯстдоштаи худро пешниҳод кунед. ман ҳамун соҳа даем. бо ҳастанд дизайнеро, бо ҳастанд забономӯзо, бо ҳастанд вайнеро, мақсад видеои кароти мекунанд. тамоми намуд блогеро ҳастанд. ина биё дар савал гӯш мекунем гапошона. фэшн блогерҳо онҳое ҳастанд ки бо услуб бюти блогерҳо, лайфстайл блогерҳо, дизайн блогерҳо эҷодкороне ҳастанд ки моро ба олами зебоӣ, санъат ва усули тарроҳӣ шинос мекунанд. дар маросими блогери сол мо беҳтарин дизайн блогери солро интихоб мекунем. ба ин сториз ҷавоб диҳед ва номи дӯстдоштаи худро пешниҳод кунед. блогерони панду насиҳат бо суханҳои блогерони таълимӣ касоне ҳастанд ки бо мундариҷаи омӯзишии худ дониши моро васеъ мекунанд. дар маросими блогери сол мо беҳтарин блогери таълимиро интихоб мекунем. ба ин сториз ҷавоб диҳед ва номи дӯстдоштаи худро пешниҳод кунед. гӯш кардем бародарои азиз. бо дар инҷа дигар мақсад ки риштаҳои блогерӣ ҳаст. ҳар як кас дар риштаи худаш, дар раҳи худаш. мақсад чӣ тавре ки гуфтем солҳои пеш мегуфтанд ки санъат чандин раҳо дорад, чандин каналҳо дорад, чандин риштаҳо дорад. ака ҳозир замона пешравӣ кишид бо воситаи интернет. ҳамун санъатай, ҳамун ваяй, мақсад ина боксёрош ҳамун корҳои худаш хатиб фақат блогери худша мекунад, чизои худша мемонад. ина ҳофизо ҳастанд, ина Фаррух Ҳасанов бинед, мақсад ина молодёжо бигирем. Фаррух Ҳасанов меравад, мақсад фақат кори худаш дай. блогерӣ мекунад дар ҳамун сайташ, фақат шои худша мемонад. ҳамун ҳофизи даври пешино фақат ҳозир через интернет худта муаррифӣ мекунӣ. дигар диск нест, телевизион нест, кассетаи видео нест, флешкарта нест, ягон чи нест, ҳама чи через интернет мешавад. барои ҳамин бародарои азиз, ин интернет як чизи пешрафтай, хуб истифода бубарӣ. соҳиби номам мекунада, соҳиби нонам мекунада. барои ҳамин асоси ҳамин ҷоизасупорӣ блогери сол чиай? барои бозёфти ҷавонои бо истеъдод. ҷавоное ки истеъдоди ҳамин худододӣ доранд, метавонанд ки через интернет худшонро муаррифӣ кунанд. вақт шуда через телефон ва через телевизион буд, ҳозир через интернет метавонӣ ки худта муаррифӣ кунӣ. барои ҳамин бозёфти чеҳраҳои санъат, бозёфти чеҳраҳои ҳунар, бозёфти чеҳраҳои мақсад дар самти блогерӣ дар самти ҳама намуд самтода барои бозёфтош анами ҷоизасупорӣ блогери солай. ина шумо бибинед то ҳамун рӯзат шумо метавонед ки нафароне ҳастанд ки вайн сёмка мекунанд, видеои калта, нафароне ҳастанд ки мақсад ягон ҳунар доранд, метавонанд бо интернет бипартояну. то ба ҳол мешавад ки мо надидем 100 000 подписчик дорам, мо то ҳозир дидагиш нестем, намешиносем кияй чияй. барои ҳамин шумо метавонед кори хуб дорен, ҳунари хуб дорен. ассотсиатсия блогеро АБТ менависид дар инстаграм мебурӯяд. марҳамат кунем, бидроин номтонро бинависед. ман фалонча фалон ҳунар дорам. марҳамат уҷода мебинад, шуморо қабул мекунад ба ҷону дил. агар ки барои манфиати ватан бошад, барои манфиати миллат бошад,
برای توریستا باشه با جان و دل قبول میکنن. اینا ما شما رو توصیه میتونم هنرتون رو نشون بدین با واسطه اینترنت. باقی سربلند خانواده باشین. خداوند یار و مددگار همه ما و شما. خدا نگهبان.